боиси таассуф аст ки қалби яке аз фарзандони барӯманди диёр, яке аз шахсиятҳои маъруф, муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон, Содиқҷон Рустамӣ Абдукарим дар синни 56 солагӣ аз задан бозмонд. Марги беамон шахсеро аз байни мо рабуд ки умри гаронмоя ва тамоми ҳастии худро сарфи хидмат ба халқу ватан бахшида буд. Шодравон Содиқҷон Рустамӣ 3 апрели соли 1964 дар деҳаи чоркӯҳи Исфара таваллуд шудааст. соли 1986 донишгоҳи политехникии шаҳри Фрунзе ҳозира Бишкекро бо ихтисоси инженер-механик хатм кардааст. солҳои 1986-1988 омӯзгори техникуми саноатии хӯроквории шаҳри Исфара. солҳои 1988-1989 мудири шӯъбаи техникуми саноати хӯроквории шаҳри Исфара. солҳои 1989-1990 инструктори шӯъбаи ташкилии комитети шаҳрии камсамоли шаҳри Исфара. солҳои 1990-1991 котиби озоди ташкилоти камсамолии техникуми саноати хӯрокворӣ. солҳои 1991-1992 ҷонишини раиси созмони ҷавонони шаҳри Исфара фаъолият намудааст. аз соли 1992 то соли 1995 раиси созмони ҷавонони шаҳри Исфара. солҳои 1995-1997 муовини раиси шаҳри Исфара. солҳои 1997-2000 директори заводи спиртбарории шаҳри Исфара. солҳои 2000-2003 муовини раиси шаҳри Исфара ва солҳои 2003-2007 муовини аввали раиси шаҳри Исфара. солҳои 2007-2008 сармутахассиси шӯъбаи энергетика ва саноати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва солҳои 2008-2013 мудири шӯъбаи энергетика ва саноати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд кор кардааст. Содиқҷон Рустамӣ давоми солҳои 2013-2015 муовини якуми раиси шаҳри Бӯстони вилояти суғд буд ва баъд аз ин солҳои 2015-2019 директори генералии ҷамъияти саҳомии корхонаи кимиёвии вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намуда, аз январи соли 2019 то инҷониб муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Содиқҷон Рустамӣ узви маҷлиси вакилони халқи шаҳри Исфара буд. бо андӯҳи бузург, арзи таsalлият ва ҳамдардии амиқи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфараро ба аҳли оила ва хешу пайвандон, дӯстону шогирдони марҳум Содиқҷон Рустамӣ мерасонем. ба онҳо дар ин рӯзҳои мусибати гарон сабри ҷамил мехоҳем.